салом бинандагони хабартиҷӣ, мо умедворам ки ҳамаи шумо тандсиҳату саломат ҳастед. имрӯз роҳбари Тоҷикистон шуми дирӯз бо сафари расмӣ вориди шаҳри Москав шуд. субҳи имрӯз Эмомалӣ Раҳмон ба коҳи Кремлин омада то Владимир Путин раиси ҷумҳурии Русияро ба муносибати 75-умин солгарди рӯзи ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ табрик намоянд. Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар коҳи Кремлин президенти Русия Владимир Путин пешвоз гирифт. сипас аксгирии якҷояи сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои як қатор кишвари ҷаҳон ва роҳбарону намояндагони ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ, ки барои иштирок дар чорабиниҳои тантанавӣ ба муносибати ҷашни ғалаба ба шаҳри Москав ташриф оварданд, баргузор гардид. пеш аз гузашти низомӣ дар майдони Сурх, Эмомалӣ Раҳмон шахсан аз кӯҳнасарбозони ҷангӣ бузурги ватанӣ истиқбол гирифт. дар як наворе дида мешавад, ки роҳбари Тоҷикистон бо дунболи Путин вориди майдон мешаванд ва аз кӯҳнасарбозони нишаста истиқбол мекунанд. Эмомалӣ Раҳмон назди ҳар як кӯҳнасарбоз рафта дасти онҳоро фишор медиҳад. дар навор дида мешавад, ки ӯ ҳатто бо баъзе аз кӯҳнасарбозон гуфтугӯ мекунад. дар маркази асосии баргузории чорабиниҳои тантанавӣ майдони Сурх паради ҳарбӣ баргузор гардид, ки дар он 15 000 низомӣ иштирок намуданд. дӯстони азиз, шумо оё будед дар он ҷо ё набудед? ҳатман нависед дар комментария. 75-умин солгарди рӯзи ғалаба имрӯз ҷашн гирифтанд. хеле бисёр хеле хуб шуд, хеле олиҷаноб шуд ва мо хурсанд ҳастем, ки ҷаноби олиям омаданд. инак дидед, як хурсандӣ хеле калон шуд. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария.